Пауло Коэльо. Алкимиёгар. оғоз. Кимиёгар китоберо ба даст гирифт ки кадоме аз ҳамсафарон оварда буд. китоб муқова надошта бошад ҳам муаллифашро дарёфт кард. Оскар Уайлд. онро варақзанон ба қиссаи Наргиз бархӯрд. афсонаи ҷавоне ки тамоми рӯз ба акси худ дар оби руд мафтун шуда менишаст, ба кимиёгар маълум буд. Наргиз то ба дараҷае ба тамошои ҷамолаш дода шуд ки оқибат ба об нагунсор шуда ғарқа гардид. дар соҳил гуле бироид ки ба хотири ҷавон номаш ба ин гул доданд. лекин Оскар Уайлд ин қиссаро дигаргуна нақл мекард. вақте Наргиз вафот кард, париҳои ҷангал мушоҳида намуданд ки оби ширин аз оби дидагони рӯдак шӯр шудааст. аз чӣ боис мегирӣ? пурсиданд париён. ба ёди Наргиз менолам, ҷавоб гуфт руд. аҷоибате надорад, гуфтанд париҳо. охир ҳар боре ки ӯ аз ҷангал даргузар мешуд, мо аз пасаш медавидем. ту бошӣ ягона касе ҳастӣ ки ҳусну ҷамолашро аз наздик рӯ ба рӯ медидӣ. ӯ зебо буд? баъди ин пурсон шуд руд. охир дар ин бобат ба ҷуз ту боз кӣ бештар метавонист ҳукм бикунад? ҳайрон гаштанд париёни бешагӣ. магар ӯ рӯзҳояшро аз саҳар то шом дар соҳили ту нишаставу ба обаш сажда карда намегузаронд? рӯдак дурдароз муҳри хомӯшӣ бар лаб зад ва ниҳоят гуфт. ман ба ёди Наргиз мегирям, ҳарчанд ки ҳеҷ гоҳ соҳибҷамолиашро мушоҳида накарда будам, мегирям. ман аз он ки чун ҳар боре ба канорам омада ба обам сар мехамонд, дар умқи чашмонаш ҳусни ҷамоли ман аксандозӣ мекард. чӣ хел қиссаи аҷоибу ғариб, ангошт кимиёгар.